китоби ман ва пул ду дар бораи пасандоз кардан ва зиёд кардани пул. Одамое ки маблаға пасандоз карда наметавонанд, ҷамъ карда наметавонанд, ин китоб именно барои ҳамно аст. китоб ҷилдаш сахт аст, варақаш варақи сафед. миқдори саҳифаҳояш 297 саҳифа. аз ҳама ҷои хубии китоб дар ҳамин аст, ки дар китоб системаи модели ҳисоб ҳаст. ҳозир ман нишон медиҳам шумо ба ин системаи модели ҳисоб шумо ба кӯмак мекунад, ки маблағи даромадатонро тақсим кунед. ҳам барои оила, ҳам барои падару модар, ҳам барои хайрия, ҳам барои орзу, ҳам барои мисол капитал сохтан, яъне ҷамъ кардан, ҳам барои шикасту рехти хона, мисол ҳамаш ба пуле ки мегиред тақсимоташ ҳаст. ҳамин система шахсое ки пула ҷамъ карда наметавонанд ё ки мехоҳанд ки пасандоз кардан ёд гиранд, анаме китоб именно барои шумо аст. шахсое ки китобро заказ кардан мехоҳанд, марҳамат ватсапам банависанд, доставка ҳама ҷои Тоҷикистон ба 1 рӯз ба доставка мекунем. дохили Тоҷикистон ҳама шаҳру деҳаҳо ба дорем.